бародару касе желание машқини дошта боша, инам хеле резин буромадагай дар спортабаро ҳастай. Агар хоҳед суратшам мемонам, скриншот кунед. Ана и хубишия ки қариб 150 намуд упражнение дорад. метавонед айрӯи ҳамаи машқ кунед дар хонатон. Тамоми чиз зада мешавад. Ина мисол ма ин даст мезанем. Ина нигоҳ кунед. Чӣ хеле форма мисолҳо ядаста, ихе любой кор ҳами дорад, мақсад. Ҳамин корам мақсад кадоми чемай гантел, пантел харидана и веси хиртай да, чӣ хеле ана агар правилан задани боша, ина як полни мефурен, 20 хеле зам 15 тазане, дим подход и хеле, сем полни. Бо як круг я ҳама хера уже дастот сухта мекунам хеле. Рафтанги полни рост гарени бадай фоидаш. Ҳама гуфтам пешниҳодтон кунам, касе желание дора, ами беҳтарин чиз дадам. Хуб, зинда бошед.